тарзи ламинат кардан, яъне дар ламинат гирифтани ҳуҷҷат. Аммо лозим мешавад чунин намуди ламинат файл, дастгоҳи ламинатиро ба фойбар пайваст мекунем ва онро фаъол мекунем. Реҷа дорад, реҷаи хунук агар дар матни аввал индикатор сурх меистад. Агар ки гарм шуд, омода шуд, сабз мешавад. хоб акнун чӣ бояд кард? Дар матни аввал хоб ҳуҷҷатро мегирем, дар дохили он мегузорем. дуруст, яъне сарҳадояшро назар мекунем. хоб пас аз оне ки гузоштем, онро метавонем ба дастгоҳи ламинаткунӣ оператораш мегузорем. каме талчокш метиҳем, баъд хаташ гирифта меравад. ҳамин ламинат бароварда мешавад. яъне ҳуҷҷатҳои шумо ҳамаш обам раса, дигар наметарсед. ташаккур. баъди қадр